فلا تنهر талбанда ра дашном нади ҳақоратш накр гом назан болош яхи одам безор кади хираи тез гумша ана мегапо хуб неста мақсад талбандара ана агар бини ки айхолу вазъш мефаҳми ту бини ки ҳақиқатан ҳами эҳтиёҷ дора ягон ишкол надора доди иншоалло савоб мегирӣ не ки агар диди ки и одам ҳар рӯз металба ва ҳамира касаба вазифа кардааст احتیاج ندارن متاسفانه بعضیش میتلمن اون مختش دیگه در این حالت بهترش نتیام میاره خاصتا همی زنکای بدبختی را که در نیم روزی در همی گرمی افسال کودک بیچاره اینوالید میکشن در تای افتاب چخ میکنن همیورا نتین بعضی بدبختش حتی همون کودکا را میرفتیان ارند نمیگرفتیان همون کودک در حقش به خدا قسم جور میشود ҳамин дин ҳамо ай тарафи қирғантепа омадем баъзе мавзеъҳода ҳам тариқ бидианда одамои касофат дар ҳамин байнира бо ҳамун ҷои нообудтарай ку мошино суръата кам намекунад ҳамунҷа бечора як коляскада як гудак инвалид овардааст худаш ҳолаш бад ҳамун гудак дар гармӣ дар дуруи мошин мо дар мақсад беқарор шидагием дар таи ҳамун автоби қароқ дар ҳаққи ҳамун гудак зил мешавад ҳамин хеле бадбахт шад одам дар кор нестад ё ки унам саҳар бомдода мера як гудаки чақалоқада дасташ гирифтасту пеши масҷида шишта ки ай хотири ҳам гудак ягон сумо ҳамин сабаби он мешавад ки ҳамин бадбахтҳо бо ҳамин фасодшона зиёдтара кунанд баъзи ҳамин тари тоифа мардума хай ҳар кас ҳаққи ҳамсоя дора хеши табор дора одамои медонашу ба таҳқиқ медона ки ҳамуно эҳтиёҷ доранд уно давлати беҳтарай аммо агар мабодо касерам талбиданӣ омад пешуд ҳукми шариат ҳамие ки мақсад дашнома ҳақоратш накун суханои қабеҳш нагӯ ҳамо хуб худо битад бигӯ худо битад дар вақти мисол гӯшти хуб мондагаан арақ мондагаан мисол кои мисол бебисмилло киштаган бура ҳамо бигири бо истифода баи дуруста агар тозааш кане ки ҳамун наҷосот дар ҳамунҷа мондагӣ набоша албатта дуруст халадилик айчӯба мақсад рафш айчӯба ё агар дар онҷа гӯшти хуб монда бошад хуб монда бошад хоҳӣ нахоҳӣ и чӯб як хусусияте дорад ки кам кам дар худаш мекашад вай дуруст намешавад вай роҳ корш ҳамия ки се бор мешуванд дар таги афтоб мемонанш ки қоқ шава баъд тоза мешавад бале аммо агар оҳан боша ӯ оҳан ягон мушкил надорад ё лата қатира мешаканаш тоза мешавад барои оҳан хосияти ҷазб кардани ҳамун чиза надорад ай чӣ хеле халадиликай дар таи барфу борон хуб хай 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 ӯ набоша ӯ тоза мешавад аимада аммо як барфи борони тоқане агар чӯбӣ ки бошад магарам се бор бимонанд ки хушке шавад ки дигар ягон қатра дар дохилаш намонад хушк шидагия ёхи тамом вай тамом ягон мушкил ягон мушкил дорав ай шерлок холмс шайку баъд ҳамун шерлок холмса як қиссаш да овардагия як журналист мега бояд ки аз дар бораи аҳволи талбандаҳои болои куприки тауэр дар ай болои темза дар бораи ҳамуно бояд ки як очерк менавиштааст агар барои аз наздик қатишу ошно шава иам ёяхича талбанда мекуна грим мекунаву бисёр санъати баланд доштааст лавша чок мекунаву хичамта кажалаври бала карда мешина дар болои ҳамун куприк ҳам
шлапешиш мондагӣ бегар мея пула ҳисоб мекунад ки чанд моҳа маоша пулша ёфтааст дар як рӯз ҳаместа чӣ ҷомаға метам гум шава ҳам газети таймсама иқа даводава иқа ҷанҷоли сармаҳарира бедарди миён будааст ве ягон ишкол дигар ҳамон хел талбанда мешава мерава бисёр безебайда ими феъл агар худое накарда як мақсад дар инсон сироят кунад ира сари раша гирифтан мушкиле ҳазрат мегӯяд алхайру одатун ҳамин кори хайри хуб одат аст оҳиста оҳиста бо мурури замон ҳамин одат мешавад ва шарру одатун ҳамин кори бад кори фасодам одатай ва нафсу муътода ҳамин нафси одам одатпазирай ба кори хайри хуб одаташ кунонди дигар ҳамн кори хайри хуб да меравад не ки ба кори бад ҳамн фасод омӯхташ кардӣ ва ҳамн меравад ҳақиқатан барои мусулмон айбай ба худо қасам мусулмоне ки номус дорад нанг дорад ҳамин ислом ба ҳамин нангу номусаш зебандаай мусулмонро ҳамин ҳисоби нангу номусшон мешиносанд дар дунё хела беномусие ки дар хона дошта бошиду зиндагита ҳисоби ҳамин талбидана гардана кач карда ай махлуқ талаб карда мекунӣ бача ту парвардигор дорӣ ай худо талаб кун ҳамин бадбахтҳо ҳамин хеле ки дар ба дари мардум мегарданд дукон ба дукон мегарданд қасам ба алло ҳамин шаб бихезанд намози таҳаҷҷуд бихонанд пеши парвардигор гирия кунанд худованд ризқи рӯзишона ҳамин ҷое мерасонад ки дар ягон раз шод нестад лекин надоранд ҳамин кора надоранд омӯхта шиданд амоли нишони қори қисса кард дар раҳ будем як бародари чӣ бигем ака як бародаре ки эҳтиёҷмандай чашмош нобино шидестай ҳамун як рӯз аз ман илтимос кард гуфт ягон одами хайрхоҳ бошад домло ҳамура гап зане кӯмак кунад ба ҳам як шербача худо баракатш битад аз ҳамун русия аст ҳоҷи алишер мегӯяд ҳамун дабур омадем тавассути ҳамин эшони қори кори ҳамун мардака буд кардааст ба ҳамун бачаак занг зад ҳозир ҳамин раҳ да омадеста будем ки телефон кард миннатдорӣ кард ки гуфтум миннатдорӣ накунед дарҷон худо туда расондагӣ шукргузори пеши парвардигор бош баъд ҳамин эшони қори як чизи аҷиба нақл кард гуфт дар як маҳфил шиштагием як домло хати дар смсш роӣ кардиям дар телефони ҳамун домло ки мо хонаи як оилаи бисёр дастбахайранд худо баракатшо битанд ҷавонмард ҳастанд ба хотири алло ки мекунанд бо доим таъкид мекунанд ки номуна нагиред мо ҳам номшуна намегирем гуфтааст чанд бошид хонаи ҳаво мерам мақсад намеёвум шу даршу ба маҳкамай намешавад ки ҳамин хоҳиши моро ҳамуда бирасонида як дастгирӣ мо кунанд ки бисёр фақиру камбағалум он мега яду ҷавонмард ҳам маърака даштагӣ буданд гуфтанд ҳоҷат ба ӯ одамам нестаю ки хам телефоноша битен иншоалло мо худ мо корша буд мекунем мега номр шинос тофта назарон мисле ки ҳамн номра ман медониста бошам ба мега маҳфил биромадем ба мега гуфтам ҳамн номра битем номра мегирам я одам як аям маҳаллаи мо мега вай касофат ҳама чиза дорад тамоми шароиташ маҳайёай не ки хича ба ҳамн маттаҳамӣ дохтааст инами хеле гардана кач карда марги мусулмоне ки фақат ай махлуқ талаб мекунад ай худо талаб ка наго ай худои бузург мондагӣ та ай махлуқ талаб кунӣ бисёр беғайрату беҳиммат шидагием да охир агар ҳам махлуқ ҳам ки битад агар худованд ҳидояташ куна метад набоша наметад ҳин аз ӯ хоҳед не аз ғайри ӯ об дар ям ҷӯ маҷӯ дар хушк ҷӯ талаб мекунӣ аз худо талаб кунӣ аз ғайри худо талаб накунӣ охир оба инсон дар ҳавз ҷустуҷӯ мекунад дар дарьё ҷустуҷӯ мекунад дар ӯ чизи хушк ҷӯи хушк чӣ меёвӣ як сер шава камтарак об меравад дигар ҳеҷ чӣ нестай вар бихоҳӣ аз дигар ҳам ӯ диҳад дар кафи майлаш сахо ҳам ӯ ниҳад ай ҳамин дигар касам талаб кунӣ худо метад тира я одаме аст барои бачаи хича марошник намехара мемрора як кас дар хайр мекуна ҳамура худованд агар қалбшаки нарм накарда боша метад и пул ширинай ҳамин касое мегӯянд ки хай дора мета қасам ба алло ғалат мегӯянд ҳар қадар пул зиёд шава ҳамқа ширин мешава хона сӯхта лав кона либни одама водиёни мин заҳаб лабтағва солисо пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармояд ҳадиси имом бухорияй агар ҳамин фарзанди одам ду дара тилло дошта боша дар талаби сеюмаш меғалтад вало ямлау ҷавфа бни одама илло туроб ин холигии шиками одама ҳамин хоки лаҳад сер мекунад агар қаноат надошта боша ҳеҷ сери нестай охи
ай худо талаб кардан дар кӯрухи худо бузург аст. ҳамин худованде ки бандаро халқ кардааст, ризқ рӯзиша пешакӣ навиштагиянд. 120 рӯза дар шиками модарша аллакай ризқ рӯзиш таъин шидагиай. вай ризқ рӯзиро ай ӯ касе гирифта наметуна. бинабин паси зону манишин ғами беҳуда махӯр ки зи ғам хӯрдани то ризқ нагардад каму беш. ай худо талаб кӯ ки худо бузург ай. худованде ки ризқ рӯзи ҳамун кирми лоихра када тай хок мета як бандаи нозанинша нахо ната хосатан вақте ки дуо кунаву ай парвардигори бузург талаб кунад. афсӯсу сад афсӯс ки ҳамин омӯхта шидагием дига ҳамин аз махлуқҳо талаб мекунем. воқеан чашм ҳақай. зглаз меган ҳамин зглаз ира ҳамин илмам инкор намекуна ҳастай ҳамин чиз. дар саҳиҳи бухорӣ омадааст ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам мега алайну ҳаққу чашм ҳақай. чашма ҳеҷ кас ҳақ набояд инкор кунад. дар ривояти имом байҳақӣ омадааст бо ҳазрат ҳамин ҳадиса мега алайну ҳаққуну ва мега алайну юдхилу ҷамала фил қидр ва раҷула фил қабр. чашм шутра дар дуруи дег мардака дар қабристон меандозад. дар ҳамун замони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам бидан шахсое ки чашм доштанд, захми чашм мезаданд. ана ки илоҷиш чи аст? ҳамун шахсе ки чашм дорад ана бояд ки вузӯ бигира, тоҳорат кина мақсад. тоҳорати дасту рӯ. ҳамун оба када ягон ташт бигиранд, ягон тағорада, ягон чиза бигиранд. ҳамин шахсе ки аллакай чашм шидааст, бемор шидааст, ҳамун об қати як ғусл кунад. оба дар сар рӯш брезад. агар аха ки ай худо талаб ки худо бузург ай. ҳамин сураи фалақ носа бхон дар танат шуф кардан биги худо бузург ай. не ки агар ӯтари одамо аниқанд қасдан кина бешака шубҳа гунаҳкор мешавад. не ки яке ҳавасаш рафт охи ин чашма бигӯй ҳамин бештари ҳамин кӯдакҳои касал мешаванд чашми ҳам падару модари хичу мегиранд. кӯдак ҳамин дар чишми падару модар чӣ қадр ширинай дидае? ҳаҷ ширинай. як қиссаи антари халқиай аслша бигири ҳамун обеса як. не ки ба ҳар ваҷ ҳамун калоно нақл мекарданд ки мега ҳазрати яъқуб алайҳиссалом ҳамин юсуфа тамошо мекунад худо мега ҳамин кӯдак дар ҳақиқатан ҳамин хел хушрӯ боша ё ки дар чашми ман ҳамин хел ба зеб метофта боша. баъд дар як боғ мега зиёда ай 100 кӯдака ҷамъ мекунаву себи бисёра меёраву боғбона мега ки як себ мегира дар дасташ мета мега дар байни ҳамин кӯдакҳо бигард ҳамин кадом кӯдаке ай ҳама зеботарин боша ҳамун дабте приз. ин боғбон 3 кӯру гирди ҳамун кӯдакҳо то мехӯра я бачаҳа ки фисини доштааст худаш меёрад дар дасти ҳамун мега ҳазрат ҳамин қегаштма ин бачаи худма ба зебтара хушнутариш кардан шумад. бораи ҳамин фарзанд дар чашми падару модар беҳад зебо мешавад. алқирду фи айни уммиҳи ғизол. маймун дар чишми модараш ранги ғизол вори хушрӯ метавад. ана бештар ҳамин чашми падару модар мегирад. бораи ҳамин масалан пайғамбар мо шуморо тавсия додааст ки вақте ки ҳамин кӯдака диде хобе кӯдаки худат боша, хобе кӯдаки дига кас боша, ё ки масалан як кори хайри як каса диде, як одама диде ки беҳад хуб кор мекуна, ё ки масалан баракат додааст дар меваву дар дарахташ ё дар касбу кораш, бигӯен мошоаллоҳ. анами калимаи мошоаллоҳро бигӯ иншоаллоҳ чашм намегирам. ҳамина фаромӯш кард намегем да ва ита хонаобод ту бачаи ваҳӣ охи мошоаллоҳ пайғамбар таълим дода мошоаллоҳу кон ва мо лам яшо лам якун. сураи фалақ носа бхон ҳамин фарзандака яке дилат гум мезана ку мебинӣ ҳамин фалақ носа бхон шуф кун. баъд мисол ҳамин ла ҳавла ва ла қуввата илла биллоҳи алалии алазим мошоаллоҳу кон ва мо лам яшо лам якун. ҳаминро хондан дар кор. ин чашм ҳаққа ира касе инкор кунад ҷоҳил ай. хай талаб аз галтид бикшиш аммо аслан ҳамин мавзӯда агар ба шарте ки мекунем ки ҳамун мардакое ки чашм доранд хичу медонанд ку аллакай ҳамворам ба ҳазар мекунанд. аслан мардои худо ки нигоҳ намекунанд чашм доранд гуфта
бахай дилтунам дур нарава ӯ дар насиб рӯзиш ҳастай ки ҳамун мешава агар набоша ҳазор чашмгар ки нигоҳ кина айдас ҳеҷ кор намеояд намози нофила нест خب اگر رفت تو این روزها نماز بامداد مثال در مسجد الان هم 4:15 نموده خوانده می شود صبح و 3:10 علاقه صبح می دمد همینجا یک نفر مثال بیدار شده تا نماز بامداد تقریبا 40 دقیقه هست تا 4:15 فیس تولد کرد و شکرانه وضو را خواند بعد سنت خواند بعد رفت فرض خواند همین ترتیب درسته؟ نه حدیث امام بخاری است حضرت صلی الله علیه و سلم میگه لا صلاه بعد الصبح حتی ترتفع الشمس ولا صلاه بعد العصر حتی تغیب الشمس بعد دمیدن صبح صادق نماز درست نیست یعنی نماز نافله را نماز غیر سنت بامداد تا زمانی که آفتاب بلند شود و بعد عصر نماز درست نیست نماز نافله تا شام تا وقتی غروب آفتاب به همین دلیل هر نماز نافله باشه فرق نداره شکر وضوء تحیه مسجد بعد دمیدن صبح صادق دیگه درست نمیشه این 3:10 دقیقه صبح صادق بدم بعد 3:10 دیگه اجازت نیست همین بعضی اخلاقی میکنن ای پیش خدمت دیگه همین دنبک میکنن خیال میکنن ثواب میگیرم آخه وقتی منهی ای وقتی که پیغمبر نهی کرده است از خواندن نماز او ثواب نمیشه او برعکس میشه همین خاطر همین چیزا باید رعایت کنیم حقیقتا گپ در سر نمازهای نفلی میروه اگر شخص در خانه مثلا نمازهای قضایی داره قصد داره که همون نمازهای قضایی را ادا کنم انا اگر بخونه بعد 3:10 یگان مشکل نیست او برای نماز قضایی فرض است همین هم بهتر اون است که بین سنت فرض نخونه اول قضاییش بخونه و بعد سنت بخونه با مسجد بیاید این بهتره بعد اینجا یک کوششی روز ما همین گفتیم کسایی که سنت در خونه میخونن و بعدا میروند در مسجد تحیه مسجد میخونن و درسته میگن اصلا همون مردم غیر مقلدی کارا بیشتر میکنن اگر حجت دلیل شو چی است حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم است حضرت میگه اذا دخل احدکم المسجد فلیرکع رکعتین قبل ان یجلس وقتی یک نفر تو داخل مسجد رو شده پیش از نشستن در رکعت نماز بخونه همین را دلیل میکنن انا کی پیغمبر گفته است که در اومده بخونه در صورتی که فراموش میکنن که حدیث ها امکان دارن به همدیگر تعارض داشته باشند تعارض البته تعارض ظاهری است همین آدمی با عقل باشه از فقه همو حدیث با خبر باشه این طریق گمراه نمیشه ایو فراموش میکنن که با پیغمبر معنی کرده که مقصد بعد دمیدن صبح نماز درست نیست نماز درست نیست شاید بعضیش بگن که نماز درست نیست غیر تحیه مسجد که پیغمبر گفته باشه که تحیه مقصد اینم چیه اونم که این یک جاهلی ایده وقتی که هر لفظی حدیث ها مطلق اومدن همیشه حدیثی که دلالت به نهی میکنه اگر حکمشون هم یک خیل باشه مثلا همین حدیث ها را حدش بخاری روایت کرده حکمشو یک در مثلا در صحت اسناد در این صورت نگاه میکنن یک حدیث رخصت داده است یک حدیث منع کرده است همیشه به من عمل میکنی برای منعش سخت‌تر است شدیدتر است یا جو اجازت یا جو منع هر حدیث حکمش برابر است اسنادشو یک خیل است به صحت رسیدگی همیشه میگه به من عمل میکنی احتیاط است به خاطر احتیاط انا مقصد که ما همیشه به همین عمل میکنیم با برزم این دیگر حدیث را ماسته اخی انا در جامع السنن ترمذی روایت عقبه ابن عمیر جهانی اومده است میگه عقبه ابن عمیر که 3 ساعات نهان رسول الله صلی الله علیه و سلم ان نصلی فیهن در 3 ساعت پیغمبر خدا ما را منع میکرد خواندن نماز پیغمبر منع میکرد نمیگذاشت بخونیم یک تاش نمی پیش از طلوع آفتاب این بعد دمیدن صبح صادق یک تاش وقتی قیام آفتاب و یک تاش وقتی غروب آفتاب همین خیلی حدیث های نهی خیلی از زیاد اومده گیان آخی همین یک جهالت هایده بله پیغمبر گفت وقتی که داخل مسجد شده نماز بخونه در صورتی که وقتی مکروه نباشه یا که مثلا یک
мавъизае ки шниданаш воҷиб аст набошад, ҷое ки воҷиб бо суннат ҷамъ мешавад ё бо мустаҳаб ҷамъ мешавад, албатта ба воҷиб амал кардан лозим меояд. воҷиб гуҷо мақсад мустаҳаб суннат гуҷо. ҳамин хотир мақсад ки ҳамин касое ки заъм мекунанд меоянд ҳамон мехонанд, аввалаш ки ё аҳли гап нестанд, ё саводшо кофӣ нест. агар ё саводи кофӣ медоштанд хеле девонагӣ намекарданд, ҷоҳилӣ намекарданд. аммо мақсад ҳамин як бор ки гуфте азимаи шумо соқит шид, дига таваккал шу ба худо. Баракалло. ҳамин як бор агар гуфте азимату соқит шид, дига ҳоҷат нест.